Assalomu alaykum подписчикаи азиз. Ҳама каса созен хубен, духтаракҳои хушрӯ. Бозам омадем дастархонаи клёнкагира ба навор мегирем аз контейнери 106 анеҷа ҳафтум дарвозаи духтарако ростаки меоен қатори рақами 8 мешавад. Духтаро доставка доран апа духтарако нашоти доставка метонен дар WhatsApp нависен. Иҷа духтарако аз 1 километр сар мешад ҳамин дастархона то заказ шумо то 20 метр ҳатто равон мекунанд. Нархнаво аз 80 сомон то 600-700 сомон ҳам духтаро сангошон чӣ хеле гуфтем украшениёшон духтарако ҳар хела ҳай ини жемчикои заводской дора духтарако ира бинед чӣ хел хушрӯчанд ира хада дастархон дар рӯи стол бибини баъд дига хеле бадай духтарако баъд заказ мекунем духтарако бо хоҳиши дили шумо ҳар намуд омода мекунам ҳоз украшени навш омода нишон метиҳем ин украшени нава ина духтаро бинед чӣ хел хушрӯанд мадар ростика беҳад махлуи рӯи дастархон клёнка хуба ягон чӣ мереза мақсад дастархон ҷазира намеша доғ намегира баъд хеле жемчикои новинка омада ин намудаш хулоса вибр даиҷа беҳади бад бисёрай чуноне ки гуфтем нарх наво сар мешавад аз 80 сомон то 600-700 сомон заказно қабул мекунам чӣ хеле шумо мекунам ҳам хеле тайёр карда равон мекунам я чанди буд штокош 10-15 сомона бахайрин хали барои таги тарико украшени кардан чанд намуд дига дорам خلاصه دیگه ویبر بسیاری ما سرغره فهمیدم دستافکه هم دارن دستارخونه کلیونکاگی در کار باشد زکاس کنن دخترکو دستافکه روان میکنن میرم مدل نوای دخترکو این مینای نیش چند سومونه 300 سومونه چند متره 3 متر بوده دخترکو 300 سومون اینش جمچکو کوشا بنش خشرو اینش چه نه 250 سومون دخترو این مدلش اینش چه پجان 250 сомон бозори корвон аз тарафи пажарка ҳафтум дарвоза катиме дарен мепурсен ҳаштум қатор куҷода ҳаштум қатор контейнери 106 духтарако подписчикои азиз бозам як грандиозни аксияи дигар дар ҷои апай малда нигоҳ кунем пардора духтарако чӣ хел хушрӯвакан нархҳои пешнашон 65 сомон буд ҳозир 30 сомон гуфтена 30 сомон духтарако нигоҳ кунен ҷои апай малда дар ҳафтум дарвоза ҳаштум қатор контейнери 106 ай духтарако ҳамин суроғора бипурсен одамода нишон метиҳам баъзеашон мегӯянд суроғора наёфтем раҳшон ин қадар осон набуда ба ё лавдомана духтаро нигоҳ куненда раҳшон осон ёба бе проблема хеле гуфтивай гапо ки осон ёба кай нема ҳар рӯз меом реклама мекунам ёвом ҳафтум дарвоза медорен ҳаштум қатор меоен то охира меоен 106 контейнер 30 сомонда ҳеч ка 1 метр хеле парда наметиҳа ки 3 метраш 90 сомон меша мақсад 4 метр гирен 120 сомон зависа ихтиёна ки парда чӣ қадар паҳн мекунем борик мекунем дар рӯзишон як хел мешавад ина духтарако вибр даиҷа беҳади бад бисёрай вибр гуфтивай гапо айзамин то осмона ҳаст ҳамаи ҳаминҷа духтаракои хушрӯ нархошон 30 сомон шудаги аксия қатъи ира бидин ҳамаш хушрӯи ростка блескашон мега фурӯшанда намерава качествашонда гарантия додааста ки шушта истифода мекунен духтаро металликои новинка хайт якам бисёр дора металликои серметалликам дора хулоса беҳад вибр бисёр инҷа обш абзор кунам як бор духтаро бубинен шумо ҳама намуди дастархону пардавориё ҳама чӣ ҳаст дар ин мағоза духтаракои хушрӯ бозам новинка омадаги дар ҷои апай малда ани хеле пардаои новинка нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯанд пӯсти мор мегуфтиям баъзе одамо ёра метрш духтарако бори налки ҳаста 1 метр 6 сомонай 5-6 та расветка дора касе подсвети обой подсвети парда подсвети қолин мехоҳад метавонен дар омада фармоиш диҳен заказ қабул мекунен доставка равон мекунанд духтарако ин цветчам хушрӯ бисёри мебелҳо айанами цветҳоз мешавад метавонен аз ино харидор кунед дизайн кардан метиҳан хулоса ин намудошада гуфтем духтаро 6 сомон сурғори борида мефаҳмонам бозори корвон аз тарафи пажарка ҳафтум дарвоза ҳаштум қатор контейнери 106 духтаракои хушрӯ омадаи нархи наво қиматай намедонед чӣ хели парда ай куҷо бихарам бо нархи дастрас боша албатта аз ҷои апай малда ана ин хайтекошона бинед духтарако чӣ хел хушрӯвакан качество бомба гуфтивай гапо духтаракои хушрӯ нархашона бугум 45 сомон бовар мекунед 7-8 ранг дора ҳама рангош хушрӯванд инак ида метонен хонатона бо айсари нав дизайнша алиш кунен пардотона новинка кунен пардаи кӯнара гирифта дар хонаи кӯна бизанен пардаи нава дар хонаи нав бизанен духтарако чизе ки мебинен 45 сомонӣ
45 сомон 50 сомон ду набуд нарх меша духтарако качество хушруай духтарако доставка доран ина тупакошна чишона ёш патсетошон хахлосам миёя виброшон гуфтем бисёра то анамҷара духтарако нигоҳ кунед чӣ хушручан 45 ва 50 сомон метри пардаҳо духтарако аҷоибот хушрун суроғара я бор дига мефаҳмонам духтарои хушру боҷиқат гӯш кунен аз тарафи пажарка ҳафтум дарвоза кати медароин одаморо мепурсен ҳаштум қатор куҷодай ҳаштум қатора нишон метиҳам баъд ҳаштум қатор кати медароин то охира қариб меоен контейнери 106 ҷои апаи мавлудай духтаро касе омада наметавонад метонен фармоиш дин заказ қабул мекуна апаи мавлуда доставка равон мекунанд ҳоҷат ба омада нест фақат размиротона гап мезанен скриншот карда парда дар апаи мавлуда равон мекунен доставчишон занакай ватсап да худаш ҷавоб метиҳад касе ки мардако қатъи намехоҳанд мақсад гап занан худаш маъқул нест умуман ҳамин имконияти бо мардако суҳбат кардан надоранд бисёр ҳаст сайтҳо дар мардако инстаграму гап мезананд лекин дар ҷои апаи мавлуда занак худашай фурӯшонда худаш қатъи шумо суҳбат мекунад марҳамат подписчикои азиз рақамошона мондам метавонед дар омада фармоиш диҳед салому алейкум духтарако ҳама каса созен хубен бозам ҷои апаи мавлуда омадагим имрӯза видеоэмон мешавад пардаҳо бо нархҳои дастрас мемқи пардаро ҳам қанағз мебинам парпаракдор худомеки парпаракдор безевай на барот баръакс ман нағз мебинам мада махула бад ни варианто амада махула духтаро ҳозир аксиёра мемонам дурен дастро чин дар страничкаи апаи мавлуда подписатсия кунен заказ кунен доставкаро мекунанд духтаро рабини чихи вибр калоноидаиҷа зиёда аз 60-70 намуд парда доранд духтаро мана баъд ман ин дастархон омада махула ме хонаи навом ки гузаштам апаи мавлударо фармоиш метим мада тайёр мекунам ани дастархонои клёнкаги духтарако ҳамқа хушрӯбат лозим пеш я бор нишон метим шумода духтарако клиент доран ман қашумо қати суҳбат кунам ин 300 сум 400 сум 500 сум 600 то 700 то 1000 сум ҳаст мақсад шумо фармоиш метим размер кати ани чӣ меган тупак чӯшқати хулоса размер равон мекунам подписчикои азиз апаи мавлуда бо ҳамин пардаи 120 сомонора 50 сомон метрша кардага ира бинен ҳамқа хушучай рангош тамом шуда духтаро бо рангои дигараш бромадай ҳозир расветкоша нишон метим серишон ба нишон тен ина биден духтаро ҳамқа рангош бисёрай доставка дора апаи мавлуда духтаро нашоти доставка метонен дар ватсап рӯи экран буда нависен качествошон беҳади бад хушру юбка меган бисёр ёдамо парпарак дора ина духтарако 3-4 ранг дора зиёдтар ёки апаи ин рангош омада духтаро метрошон 50 сомон доставка ҳаст ай ҳама асос доставка ҷои апаи мавлуда духтаро ҳафтум дарвоза аз тарафи пажарка ҳаштум қатор контейнери 106 ай видеоро бо диққат гӯш кунед штоби бозор омадан харид раҳда раҳгум назанед духтарако инстаграмшона мондам авторски равон кардам метавонед дар омада подписатсия кунед фармоишотона битиҳед духтарако ира бинед ҳашам нархози ира бинед духтаро ҳамқа вибр бисёрина гул листикои калонаш буде бай хеле гулчои майдаш ҳама рангош хушрувак бори ҳамин сола ҳайдаҷи духтаро 2-3 сол пешна нест бори куна нест астатка нест просто аксия сародаги барои одамое ки шароит надоштан ҳамин ҳама пардаи қимат харанд ана ҳамора аксия барои шумо даги ям ҳам нархая равне духтаро хушригишон охе мана ина духтаро подписчикои азиз апаи мавлуда бозам анам хеле пардаи новинкаи фасон оварда ира бинен ҳамқа гулчошон хушрӯ турошон качествошон мега гап нест ягон кас аин ҳамун парда надоштай нархошона бугум ҳайрон мешавед мега дар ҳама ҷои 130 сомона дар ҷои апаи мавлуда 90 сомон метр шай духтаро нархо бовар кунед гӯё ки бесум хеле нарх наво ман худам дар ин бозорам қам мегардам ягон ҷуда хеле нарх наво надидам духтаро ҳамқа фасонак ёш дига нархай идерам сафедчан будай духтар иш чанд сумай ям 90 иран духтарако тож 90 ира бинен чиқа хушрӯни хали бо блескако доштай силсила меган чиш меган одамо ай расветкош ҳаст подписчикои азиз и дига нархай подписчикои азиз бозам барои шумо навор мекунем пардое ки 250 сомон буд 180 сомон шуда бовар мекунем и хушрӯгишона бинен духтаро ина
ҳозир бо як бори нав омада ёрам аз наздик нишон метиҳам иглокашон камтар фарқ кардеста ба иншон да глошон сери меомада сери чомни вишивкошон хулоса ҳар хелаҳан нархошон беҳад дастрас 180 сомон метр шай духтаро ини варианташам ҳаст духтаро беҳади бад хушро ирам 180 иш духтаро бори нав даромадай ирам бояд қиматтар фурӯшам ба хотири подписчикои мо 180 сомон метиҳам скромни вариант болоши чита дорад поёнаша хали вишивка дорад духтарако расветки ҳаста ина духтаро я ҳама расветкош хушрӯи бадай мана ҳозир нишон метиҳем 180 сомони духтаро бозори корвон духтаро суроға аз тарафи пажарка 7 дарвоза 8 қатор контейнери 106 ҷой апай мавлудаҷа духтаро инстаграм дорам метонен даромада дар инстаграмшон фармоиш ден подписатсия кунен хулоса обуна шавен ки штоби гум накунен иш дига нархана 120 сомона вай духтаро и пардаи хушрӯгиша бинем пардаҳои 100 сомона 25 сомон штега 100 сомон метрш буд бовар мекунен духтаро ира бинем жемчкошон заводской ҳози 1 метрш бовар мекунен 25 сомони чанд намудай ёрам аввал ҳам хеле нархо буд ҳози аксасар дегем бо дигар ангошам нишон ченда дигар ангошам ҳастай хубии кор дар ҳамин ки апай малда заказ қабул мекунанд доставка доранд духтарако рабине чихе вибр дайҷа бисёри бадай поёношон бо балх бадай духтаро качество люкс духтарако бо дигар ангошам нишон тен кадом бош 25 сомония 25 сомон гулои зиндаи фасон доранд духтаро рабинен аҷоибот хушрӯ гулои садбарг ай 3-4 ранг бадай духтаро ино чӣ дига нархе бозори корвон духтаро 7 дарвоза 8 қатор аз тарафи пажарка контейнери 106 духтарако и пардора биден чихе хушрӯванд 3-4 расветка дора нархошон 90 сомон буд ҳози аксия кати 35 сомон кардаган нарх навора биден гӯё ки бесом нархи мо фақат метр гуфтестем духтарако 3-4 ранг дора ҳозир ангоша бо як тедиги хушрӯ нишон метиҳам ира бинен аҷоибот хушрӯ бозори корвон ай духтаро 7 дарвоза 8 қатор контейнери 106 дар ҳар як публикатсия бовар кунед ҷоҳошо ҷудо мегум духтаро ира бинен духтарако бисёриётон апа мегӯянд держателои навор кунед и мувофиқи талаби шумо ма барои шумо 1 метр баланди хестагиам духтаро диден держатело духтаро нархошон сар меша аз 40 сомон то чанд сомон гуфтен то 150 сомон иш чанд сомон апа малда не 120 сомон и модели садбарги зиндадор ишчи 150 ай 450 150 ҷа қариб ҳамаш 150 сомон 200 сомон да 150 сомон шага духтаро беҳади бад хушрӯванд ина касе заказ мекунад марҳамат парда ки харидорӣ кардем агар пардам нахарем метавонед аё фармоиш тен духтаро заказ қабул мекунад ай держателоям доставка роӣ мекунанд ҷоя пай мавлудай духтаро 7 дарвоза 8 қатор контейнери 106 баонҷода товусако ҳаст барои пардаву холодильникону ҳар хеле хай дуртаре бисёриёто мегап ҳам дастархонро кушода навор кунем ина духтаро бо кушода меҳнат карда шумода навор мекунем ручная работа духтарако нигоҳ кунем жемчукошон ягон чӣ намешавад намекана агар гуфтивай гапо болғақати назанен и духтаро чанд метра гуфтем истоли майдагда 90 будай нархаш ҳама ҷода 300 сомон дар ҷоя пай малда 210 гуфтем 210 сомон духтарако размер 90 барои столчои майдаҳай хулоса качество хушрӯи бадай нигоҳ кунем мадам ха мақбул шуд ки аҷоибот фасон духтарако дар рамазон мехоҳед дар дастархонаи фасон бишинед бихӯред заказ кунед духтаро бозори корвонай 7 дарвоза 8 қатор контейнери 106 духтаро ина контейнери 106 иёрам барои ваяй дастархонаи барои пардаи на барои пардао жемчукоб дай духтаро хай вибри апа малда беҳад бисёра дар ин мағоза бовар кунед ҳама чӣ ёфт мешавад ин хеле бурга обзор мекунам чизе ки махле ҳатман скриншот кунед дар ватсап сенфартон заказ қабул мекунанд доставка равон мекунанд духтаро ина духтаро ана инҷа 7 дарвоза мешавад духтаракон инҷа 7 дарвоза мешавад 8 қатора биёин контейнери 106 духтаракон номериш тамона нагирифтем